ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи далер офисиал. ирӯз 13 ноябри соли 2023 дӯстони азиз, ирӯза навор дорем Opel Astra F, Astra H, Vectra A, Vectra B, Daewoo Nexi, Daewoo Lacetti, Mercedes-Benz E-Class, C-Class, Toyota Dodona, Nissan Maxima, Volkswagen, Vaz Niva. ماشینای خوشرو برای شما دوستان عزیز تماشا کنین. امی نوارده بچه‌ها از همه شما خواهش لایکاتون بمونین، لایک طرف دست چپ نگاه کنین، بجخین با کانال подписаться کنین اگر شما خواهین که کانال ما دستگیری کنین. برای رکلام خانه، ماشین، زمین، کوارتیر، تکنیک، آپارات، کامپیوتر، تراکتور، خلاصه چیزی که برای فروش رکلام باشه اگر میتونین در ایمو واتساپ ما روانش کنین، ما ان شاء الله رکلامش میکنیم. навор дар лайкора бизанед, дар комментария нависед аз кадом маркаи мошини мо дар навори баъда мақсад мошини пешниҳод кунем, ҳамонро шумо нависед, мо иншоаллоҳ пешниҳодш мекунем аз рӯи комментария. фақат дастгирӣ кунем бачаҳо, наворда лайка монен, дар як ҷой бароҳат бишинен, нагзаронен. 15 дона мошинои арзони хушу мондагем эълон аз сар мекунем бачаҳо, шумо тамошо кунед. мошини фурӯшии якум дӯстон азиз, Opel Astra F, солиш 1993. ҳолати мошин бениҳоят тоза ки хушрока бардор азиз. дар мо территория Конибодон мошин қарор дорад, бо нархи 19000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвории мошин бензини газ, кузоваш седан, краскаш тоза красный свет, объем мотор 1.4 литр, пробегаш 123456 км. коробка передачи мошин механика. мошин состояние среднее бардор азиз, кам будиш кам ҳастае. мақсад 19000 меган, кам беш арзон мекунен, иншоаллоҳ ами 18 дада метан. мақсад касоне ки 18 поён нарх мекунен, беҳуда зангшон назанен, ами қам маълум дӯстон азиз. хулоса ба маслиҳат мефурӯшем мошина. мошини фурӯшии дуюм бардор азиз, боз як дона Opel Astra F, солиш 1997. мошини айни ҳол қарор дорад дар душанбе бо нархи 39000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови хчб, краскаш тозаи хушрӯ, ягон задагӣ пусидагӣ надорад бардор азиз. лайкотона бизанен бардор азиз, касоне ки лайк намонден лайка бимонен, поделиться кунен. пробегаш 381535 км. коробкаш механика, срочна мошин бо нархи 39000 савдо мешавад. успет кунен, занг зарен бигирен, солиш 97. бардор азиз, касоне ки моро аз TikTok ва Instagram тамошо кардастен, дар YouTube поиск кунен ҳамихел далер офисиал, ҳами знак меброя, ҳами канали ютуби моай. ҳар рӯза навор дорем 16 17 то 20 мошин мемонем бардор азиз. хулоса даромада подписаться кунен, наворро рад кунен, касоне ки мошинхари ҳаққӣ ҳастен. беҳтарин канал. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. Daewoo Nexi, солиш 1997. айни ҳол дар бухтар қарор дорад, бо нархи 15000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови седан, краскаш тоза, мотор 1.6 литр, 214567 км. пробегша қайд кардан. бардор азиз, мо пробегша мехонем, чунки дар комментария бачаҳо қайд мекунанд ки пробегша мода фаҳмонен. чунки мо аз рӯи комментария навор мекунем, мо шумо гуфта навор мекунем бачаҳо азиз. ҳар рӯза навор дорем. мисол мешава рӯзе ки мошин кам меғалта навор намекунем, мешава рӯзе ки мошин бисёр, хулоса навор мекунем, шумо гуфта навор мекунем бачаҳо. шумо фақат дастгирӣ кунед, аз душӣ дастгирӣ кунед, фақат хона, замин, квартира боша, роиш кунед, рекламаш мекунед бачаҳо. коробка передачи мошин механикаи, мошин состояние созаи 15000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ, боз як дона Daewoo Nexi, солиш 1995. айни ҳол дар ваҳдат қарор дорад, бо нархи 11000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин дар кузови седан қарор дорад, сӯзишвориш бензини газ, объем мотори 1.6 литр, 700000 км. пробег, коробкаш механика. короче мошин состояниеш уқа бад неста, 11000 мегем. камтарак кори краска дорад, болои бампер, хоб қафои мошин, болош, барош, хулоса худотон дидастен, краска талабай, дигар ҷош ҳамаш
ایستگی که موتور اوپل زدگی موتورش 100% دود نمیکنه. داکمنت نو کردگیم خداوی 70% بو معامله داره کمترک. همین قم معلومات بچه ها بو میتونین زنگ زنین اویدی ماشین در همین رقم 887 معلوماتش را بگیرین. میگذاریم با پنجم ماشین فروشی دوستان عزیز. نوارا نگذارونین، لایکاتون رو بزنین، تماشا کنین ماشین زوری بدن. مرسدس بنز یک کلاس سالش 2006 سستانی خشراک ماشین این حال در خوجان قرار داره با نرخ 68000 سومانی فروخته میشه. سوشور دیزل دوستان عزیز در کوزیفی سدان کراسکاش سیایی تازه که خشراک. авио мотор 2 литр коробкаш автоматика. моторша нав кардаган ба фикрум, чунки пробегша 1234 километр ҷада қайд кардаган. бачаҳо азиз, мошин дар ҳолати аъло қарор дорад. 1 сола документ дорад. 100% балоношай задагӣ нестай. харидори аниқ бошад, занг занед, арзон ҳам мешава. ҳамин рақамҳои охириш 06 соҳиби ҳамин мерседес бенз 1 класс. бачаҳо азиз, тамошо кунен, худотон бо занг занен, аз ҳол аҳволи мошин хабардор шен. мошини фурӯшии шашум, як дона мерседес бенз с класс дӯстон азиз, солиш 1996, айни ҳол дар нора қарор дора, бо нархи 65000 сомонӣ фурӯхта мешавад. фақат бензини холӣ сӯзишуруше. бачаҳо азиз, состояни мошин соз, мотораш 3 литр дар кузифи седан, коробкаш автоматика. бачаҳо азиз, мошин дар ҳолати аъло қарор дорад. состояниш бениҳоят тоза хушрокай, полни ҳама ҷош 100% гуфта қайд кардаган. мақсад ки масъала намехӯра. состояни мошин соз, балонош 100%, хадавои ҳамаш қонуну қоида кардагай, дарунаш тоза ҳакай, краскаш сарапина надора. мошин дар норакай. касе ки мехара рақамои 939 да занг занен, боз худотон оиди мошин маълумоташа бигирен. нархош тоғри бига рафта харидориш кунем. бачаҳо азиз, мошини фурӯшии ҳафтум дӯстон азиз, мегзарем ба Toyota Corolla солаш 2006. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 80000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холиай, газ задагӣ нестанша, краскаш тоза, дар кузифи универсал қарор дорад. объёмаш 1.6 литр, 177000 километр пробег. дӯстони азиз, ами пробегошон рост ҳаст нест, худотон бо занг зад пурсен, чунки мо дар ҳамин хеле маълумотора мисол пешниҳод мекунанд. коробкаш механика. мошин европекай, ягон кор надора. вагон мошин ҳама ҷош 100% савдо мешавад. срочна бо нархи 80000 сомонӣ. балонош тозаи хушрокай, расходи лишни ами мошин надора. бародари азиз, ҳамаш қонун қоида кардаган. касоне ки мехарен рақамҳои ҳамин садда охириш 15 муроҷиат кунен. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Wish солаш 2009. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 93000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошинҳои тай навеси мошинбозори душанбе. бачаҳо азиз, айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 93000. сӯзишвориш бензини холӣ. мошин полни қонуну қоида кардаган. чӣ мегӯянд, комфорт мегӯянд, чӣ мегӯянд, хеле короче мошин. авио мотор 1.8, мотораш ба фикр навай 12345 километр, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. вагонай нав, растамошка кадагӣ, танировкаш 1 сола, бекамбудӣ. харидори аниқ занг зана бо муомила мекунем. мақсад ҳозираша 93000 гуфтестан. занг занем бо арзон кунем камтар. ҷа гуфтагиян ки бо камтар оиди нархаш муомила ҳам мекунем. бародари азиз, мошини фурӯшии наҳум. Opel Astra H солаш 2006 дӯстон азиз, рақамош мондагиам 908, охириш 23. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 64000 сом фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, дар кузифи универсал. авио мотор 1.8, коробкаш механика. срочно 1 сола ҳуҷҷат дорад. документош 100%, ҳама тарафа қонуну қоида. даруни мошин тозакай. мошин короче фул. ҳамиқа мақсад маълумот. бародари азиз, касоне ки лайкотона намудашан, ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш. агар хоҳем ки навори мо паҳн шава,
канали мо мисол ҳар рӯза навораи ҷолиб шуда ҳамин лайкҳои тарафи даст чапа нигоҳ кунед, онро бизанем бардоред чанд қа метонен. Имо WhatsApp имкон боша агар хоҳед ки моро дастгирӣ кунед, WhatsApp имода историда мақсад падилиса кунед. Ай ҳаматон розием. раҳмат ба ҳаматон ки моро тамошо мекунед бачаи азиз. мошини фурӯшии даҳам бардор азиз. Opel Vectra B солиш 1996 дар ноҳияи Рудакӣ, ҳамун территория Душанбе, Ленский район меган, чӣ меган ҳам тарафудай. 34 бензини газ дар кузови седан, мотор 1.6, 224,000 километр пробег, коробкаш механика. мошин беҳад тоза, задагӣ пусидагӣ надора. хадавоишам нав кардагем, балонош нав, на хаду мешини ҳай мекунӣ, мошин чотка кай. состояние мошин хубай хулоса. балонош 80%, документ дора, ягон ҷош пусидагӣ нестай, задагӣ нестай бардор азиз. солиш 96, рақамоша мондем барои муроҷиат кардан 901 ҳамин рақамҳои. мошина мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. як нафаре боша ки бигира, фақат ҳай карда бигарда. гуфтам ҳам маълумот бардор азиз. мошини фурӯшии 11 дӯстон азиз. Nissan Maxima. рости либои мошина мондагем бача нигоҳ кунед, ҳами 15 та 16 та мошинай. ай ҳамаи маркаш мақсад миёвем мемонем баҳри шумо бардор азиз. солиш 2004 Nissan Maxima дар Душанбе қарор дорад, бо нархи 60,000 сомон фурӯхта мешавад. 34 бензини газе дар кузови седан, мотор 3, пробегаш 149,000 километр, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. 4 балони нав, мошин задагӣ надора, монитор, задни камера, як даст гаштаги. солиш 2004 пачкай, пачка хардагем. 24 саат занг занен, амир рақамҳои рӯи экранда 676 ахири номерошай. 24 соат метонем муроҷиат кунем бардор азиз. касоне ки Nissan хар ҳастен, марамат кунед, аз номи канали Далил офисиал мошинбозори арзон муроҷиат кунем бардор азиз. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Volkswagen Passat солиш 2005 бардор азиз. дар Панҷакен қарор дорад, бо нархи 45,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 34 бензини холӣ дар кузови седан, объем мотор 1.8, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, бо савдо ҳам мешавад. 1 минут вақт бардор азиз барои лайк ва подписатсия кардан. срочно подписатсия кунед, лайкора бизанед. ҳамин навораи мо шумо дар акоҷоно бардор азиз маъқул ҳаст нест, ҳатман дар комментар нависен. наворора давом битем натем, мошино арзонан қиматан. хулоса ки агар навораи мо шумо дар писанд боша, агар дар комментария 3 та 5 нависен, иншоалло розием. состояние мошина хулоса хуб қайд кардаган, 45,000 меган, бо камтар муомила ҳам дора. худотон бо бардор азиз занг мезанед, оиди мошин маълумоташам мегиред. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Chevrolet Lacetti солиш 2004 дар бохтари Қурғонтепа бо нархи 37,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин бардор азиз бениҳоят тозаи хушрока. ҳоли сураташро мебинед. 34 бензини газ дар кузови седан, объем мотор 1.6, коробкаш автоматика, моторша нав кардаган. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат, 4 балони 95%. мошин савдо мешавад, харидор аниқ боша, муомила ҳам дора камтар. касоне ки 37,000 сомон дорем, маромат нигоҳ кунед. Chevrolet Lacetti солиш 2004 нигоҳ кунед, дар онҷа чӣ хел тозаи хушрока. полни мошини қонуну қоида кардаган. мақсад боша нафаре ки мошина бигира, ҳай карда бигарда. ҳамин рақамҳои 3 33 10 барои муроҷиат кардан маромат кунед, бо занг занед худо. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Vaz Niva солиш 1999 айни ҳол дар Душанбе қарор дорад, бо нархи 25,000 сомонӣ. 34 бензини газ дар кузови седан, мотор 1.6 литр, коробкаш механика. состояние мошина нигоҳ кунед бачаҳо чӣ хеле. салом алейкум. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. хадавои 100%, мотор 100%, краскаш 100%, нав кардагӣ. мошин камбудӣ надорад дӯстон. нав дар назди мошин хобҷа чӣ хеле қайд кардан нигоҳ метонен омада мега дар назди мошин савдо кунен.
мошин камбудӣ надорад дӯстон. дар душанбе ноҳияи варзобда қарор доштааст. ҳамин вазнива касоне ки мехарен ростӣ дар комментария бачаҳо қайд кардагӣ биден ки нивара навор кунем. ина бардори аст касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен марҳамат кунед занг зада бихаренша. мошини фурӯшии 15 Opel Vectra аз соли 1991 айни ҳол дар хуҷанди бостонӣ қарор дорад. бо нархи 22,000 сомон фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, мотори 1.6, краскаш тоза, коробкаш механика, пробегаш 222,000 километр. мошини фурӯшӣ, ходовой 100% аккумулятор нав балона 75%, мотор 100%, техосмотрш ҳастай, коробкаш 100%, мошина айбаш бампера ранг кардан дар корай, дига ҳама ҷош кор мекуна. харидори аниқ занг бизана, беҳуда нороҳатмон накунен, илтимос. ҳамин маълумот дӯстони азиз бари тамошобино. ҳай бо худотон занг мезанен. дӯстони азиз, дар рӯи экранатон мошини нав баромадагай нигоҳ кунеда. ама канали дигари монай дар инҷа мошинои арзон мемонем. касоне ки хоҳишманд бошен агар ҳай дар омада тамошо кунед мошинои басифат бари шумо. ассалому алайкум.